салом мухлисони беҳтарини дунё, чӣ ҳол доред бародарон? Ҳама каса хубед? Имрӯз мехоҳам бо шумо як конкурси майдаҳа гузаронам. Агар кадом нафаре аз ссилкаи комментария даромада дар ҷои промокод BARSATG нависта дар бозии имрӯзаи Хеттафе ва Барселона дилхоз ставка монад ва дар инстаграми ман скрин карда рӯй кунад, баъди як рӯз ҳамон одамоне ки скрин карда ба ман рӯй кардан бо программаи махсус ғолибшударо интихоб мекунем дар промои эфир. Шумо мепурсед барои ма ба шумо чӣ медиҳам? Чия да приз чия? Футболкаи Барселона аз магазини асосии Каталония. Агар бовар накунед, дар ҳама ҷош дар пӯшиш наистагия ина. Ин футболкаи химам ҳамун ҷой. Барои ҳамин шанса аз даст надиҳед бародарон. Ракитич дар як мусоҳибаи худ ба маҷалаи Bleach Report гуфт ки мехоҳад бо Криштиану Роналдо бозӣ кунад. Махсус барои гурӯҳи мухлисон як суҳбат ташкил карда шуда буд ки дар он Ракитич ба чанд савол ҷавоб гуфт. Аз ҳама ҷолибаш ақидаи ӯ дар бораи Роналдо ва Месси аст. Аслан ҳамдастҳои Месси ҳеҷ гоҳ ин суханҳоро намегӯянд, лекин бозингари хорватӣ капитани худро сахт таъриф карду дар бораи Роналдо ҳам раҳораҳ андешаҳои худро баён дошт. Бале, ман мехостам бо Роналдо бозӣ кунам. Албатта ӯ дар таърих ҷойи махсуси худро дорад. Ба ман писанд аст чӣ гуна ӯ бозӣ мекунад. Дар Ювентус ҳам ӯ корҳои бузургро анҷом медиҳад. Роналдо барои ман дар тамоми давру замон яке аз беҳтарин бозингар аст. Месси бошад дар 15 соли охир беҳтарин бозингари ҷаҳон мебошад. Дар бораи худи Ракитич ҳаминро гуфтаниям бародарон ки вақтҳои охир мавқеашро дар ҳайати асосии Барселона аз даст додааст, бо сабабе ки тӯбро аз ҳад зиёд дар худ нигоҳ медорад ва фақат ба қафо партофт мекунад. Ракитич барои ин кораш бисёр танқид мешунавад. Собиқ витсе-президенти Барселона дар трансфери Неймар як гапи аҷоиб гуфт. Ба ақидаи Жорди Местре Неймар ба он хотир ба Каталония бар намегардад ки ба ҳаёти зебо одат кардааст. Мехоҳад кайфу сафо карда гардад. Агар ба таври ҷиддӣ Неймар хоҳад ки ба дастаи Барселона баргардад, худро бояд қурбонӣ кунад. Зодрӯзи худаш ва хуҳарашро бо дабдаба ҷашн нагирад, бо баҳонаи ҷароҳат дар Бразилия кайфу сафо накунад. Шумо хуб медонед ки ҳар сол вақте ки рӯзи таваллуди онҳо наздик шавад, Неймар ҷароҳат мебардорад. Ба тасодуф будани ин ҳеҷ кас дигар бовар намекунад. Дар вақти роҳбарии ман шонси баргардондани Неймар буд. Футболбозон аз мо хоҳиш карданд, лекин барои амал шудани ин трансфер мо як қатор шартҳоро гуфтем. Ба ғайр аз он ки Неймар бачаи хуб шавад ва тартибу интизомро риоя кунад, бояд аз даъвои худ даст кашад. Он вақт имкон пайдо мешавад ки мо дар як миз барои гуфтушунид бо дастаи ПСЖ ҷамъ шавем, гуфтааст дар мусоҳиба бо маҷалаи Марка. Барселона барои харидани футболбози нав аз натиҷаи ҷарроҳӣ шудани Усман Дембеле ҳисобот равон кард. Ла Лига дар давоми 72 соат онро месанҷад ва баъд иҷозат медиҳад ки Барселона дар вақти маҳкам будани мавсими трансфер бозингари нав харад. Усман Дембеле бори дигар ҷароҳат бардошт ва дар ин мавсим ба дастааш кӯмак карда наметавонад. Барселона ҳақ дорад ба ҷои чунин бозингари ислиқӣ аз худи Испания футболбоз харад. Акнун интизор аст ки ба онҳо иҷозат медиҳанд, лекин ман боварӣ дорам ки иҷозат медиҳанд. Баъди санҷидани ҳуҷҷатҳо дар бораи ҷарроҳӣ, комиссия ба хулосае меояд ки Усман Дембеле умуман футболист нест ва Барселона ба ҷои ӯ бояд якчанд бозингар харад. Ин шӯхӣ буд бародарон. Марк Кукурелля, тарбиятгари Барселона ки ба таври иҷора дар Хетафе бозӣ мекунад, дар як мусоҳибааш гуфт ки дастаи каталонӣ ба хатмкунандагони Академия Ла Масия имконият намедиҳад. Дар вақтҳои пеш Барселона аз ҳисоби тарбиятгарони худаш дар тамоми Европа яке аз дастаҳои беҳтарин дониста мешуд. Бале, Барселона дастаи бузург аст. Ғалаба кардан бо онҳо аз ҳама чизи муҳим ба ҳисоб меравад. Лекин мисли пештара дар Барселона ба бозингарони ҷавон бовар намекунанд. Барои ин бояд даста аввал сабру тоқат дошта бошад, баъд сиёсати дуруст, гуфт Кукурелля. Ҳаминро гуфтаниям ки Барселона дар тамоми Аврупо ягона дастае мебошад ки дар як бозӣ фақат футболбозони худаш иштирок карданд. Дар ҳайати асосии 11 бозингари Академия ба майдон баромада буд. Ҳоло агар Барселона сахт ниёз дошта бошад, аз дастпарвари худ истифода мебарад. Ҳамин Кукурелло метавонист дар Барса озодона бозӣ кунад. Дар Хетафе ӯ яке аз бозингарони калидӣ ба ҳисоб меравад. Хизмати ӯ дар муваффақияти ин даста ки дар ҷои сеюми ҷадвали мусобиқаи Испания қарор дорад, хело калон аст. Фабио Капелло, мураббии маъруф дар Италия, андешаи худро дар бораи бозии Барселона чунин баён дошт: Бо ман Барселонаи пештара писанд буд. Ҳоло онҳо аз ҳад зиёд тӯбро дар худ нигоҳ медоранд ва интизор мешаванд ки Месси ягон чӣ фикр мекунад. Айниқтараш Месси ягон мӯъҷиза нишон медиҳад. Ҳайати Барселона бад нест. Мураббие омад ки ба философияи онҳо мувофиқ мебошад, лекин ҳоло ҳам футболбозон дар нимаи майдони рақиб намедонанд бо тӯб чӣ кор кунанд.
дар давраи Гвардиола ва Виланова Месси гули болои торт буд. Дар вақти Энрике ин торт бемаззатар шуд, лекин ду футболбози намомад, Неймар ва Суарес, ки онҳоро ҳам дар болои торт монда мешуд. Ҳоло бошад торт нест, фақат як худи Месси мондааст, ки ӯро ҳам ширинии болои торт гуфта намешавад. Кике Сетьен ягон чӣ бояд фикр кунад, махсусан дар бозии навбатӣ бо дастаи Хетафе. Ин даста бисёр сахтҷон аст, кам гол сар медиҳад ва дар контрҳуҷум хавфнок мебошад. Версияи нави Атлетико Мадрид. Дӯстон, ба ҳамин тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тижиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.